салом дӯстон, баъзе аз одамон ба варзиш машғул мешаванд ва дигарашон бошад мухлиси варзишанд ва боз ҳастанд одамоне ки тамоман варзиш барои онҳо ягон аҳамияте надорад. Аммо ман ба шумо ҳозир ҳодисаҳои аз варзишро нишон медиҳам ки бояд онҳоро ҳама бинанд. Барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед ва як лайки дигар мо навори ҷолибамонро сар мекунем. Рафтем. тамошобинони азиз, салом алайкум. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки бениҳоят зуд фарбеҳ шавед, ан дорои ки дидестем беҳтарин дора ба шумо тавсия метиҳам. Занг занед аз номи канали Некатоб ба ширкати Азия Маркет, номере ки дар экран мебинед ба шумо тахфифи калон мекунанд. Ба тамоми шаҳрҳои Москва, Московская област ва инчунин ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Марамат, номере дар экран. чӣ қадаре ки футболбозон кӯшиш накарданд, онҳо натавонистанд ки тӯбро ба дарвоза ворид созанд. ба оне нигоҳ накарда ки дарвоза холӣ буд ва дарвоза дар ҷояш истодагӣ буд, ҳатто дар бори сеюм ба онҳо муяссар нашуд ки тӯбро ворид дарвоза созанд. Schaut einmal, zweimal und der Ball ist immer noch nicht im Tor. Zweimal Pfosten, dreimal Pfosten, da gibt es das. дар ҳақиқат ҳам асбдавонӣ бениҳоят варзиши хатарнок аст. ҳатто ба асбдавонони профессионал ҳам баъзан вақт муяссар намегардад ки то охир дар болои асб истанд. чӣ гуне ки мебинем, ин асбдавон аз болои асб афтид ва ба ин монеае ки дар пешашон буд бархӯрда, дар ҳаво як давр зада баъд ба замин бархӯрд. вақте ки дарвозабон фаҳмид ки шар ба тарафи ӯ сахт меояд ва ба ӯ ҳамла карда истодаанд, аз тарс дарвозаро чапа кард, барои оне ки голе ки онҳо мезананд ҳисобида нашавад. албатта вақте ки дарвоза нест, куҷо бояд гол бизананд? ва рақибонашон бошад бениҳоят дар хашм буданд. дар варзиши велосипедронӣ, ҳангоме ки велосипедронҳоро мошинҳо ҳамроҳӣ мекарданд, ин мошине ки мебинед яке аз онҳоро зад. дӯстони азиз, то ҳозир ба мо маълум нест ки кадоме аз рӯзноманигорон ҷони худро бисёртар дар хатар мегузоранд, ҳамонҳое ки дар байни офатҳои табиӣ ба мо хабар медиҳанд ё ин ки онҳое ки аз варзиш ба мо хабар медиҳанд. чӣ гуне ки медонем, одамон аз якдигар бениҳоят фарқи калон доранд. баъзеҳоро агар дар камера наворгирӣ бениҳоят ҳайрон мешаванд ва ҳатто ба ту ҳамла мекунанд ва баъзе дигарашон орзу мекунанд ки онҳоро ба навор гиранд ва дар телевизион пахш намоянд. ин зан ҳам бошад аз ҷумлаи ҳамонҳост. Play fast, we can go right up and get it behind him. We're going to have to win the game on the cycle, and as you know, Miller's a real good goal. чӣ гуне ки дар боло қайд кардаем, репортаже ки аз майдони футболбозӣ мегиранд бениҳоят барои рӯзноманигорон хатарнок аст ва ин наворе ки шумо ҳозир мебинед тасдиқи ҳамин гуфтаҳост. Erfolgreicher als Louis van Gaal. Simon Südel hat ihn am Mikrofon. дар навори навбатӣ бошад ду варзишгари мотосиклронҳо бо якдигар бархӯрданд ва ҳарду афтоданд. аммо дар ин ҷо шахсе муваффақ мешавад ки дар финиш аввалин шуда расад. олимон тасдиқ карданд ки мағзи сари одам бениҳоят мулоим аст ба монанди маска. ман ҳатто тасаввур карда наметавонам ки чӣ мешавад бо сари ин ду варзишгар бо ин қадар муштзании зиёд бар сари якдигар. дар мардуми рус як матал аст ки вақте ки душманро дидӣ ба рӯи ӯ биханд ва ҳамин тавр ӯро ту мағлуб мекунӣ. албатта ин матал на ҳама вақт ба кор меравад, вале ба ин варзишгаре ки шумо мебинед бениҳоят сахт ёрдам кард ва ӯ ғолиб шуд. дӯстони азиз, чӣ гуне ки дар боло қайд кардем, барнома таҳия кардан аз маконҳои варзишӣ бениҳоят барои рӯзноманигорон хатарнок мебошад ва аз ин ҳам дида хатарноктар ин судя будан дар бокс аст. на ҳама ин хел мушро ба худ қабул карда метавонад. нигаҳбонони варзишро корашон на танҳо хатарнок аст, баъзан вақт мушкил ҳам мешавад. албатта бародарони азиз, шумо дуруст фаҳмидед, ин номумкин аст ки дар пешатон духтари варзишӣ истодааст ва ба ӯ шумо ҳаққалан як маротиба ҳам нигоҳ накунед. ҳамаи шумо медонед ки дар ҷанг ба мо бениҳоят аҷиб аст ки тамошо кунем ҳангоме ки саперник яъне ҷанговарҳо ҳардуяшон якхела қувват доранд ва ҳардуяшон якхела удар мезананд. чаро барои мо ин хел қувваозмоӣ аҷиб аст? барои он ки мо намедонем ки дар охир кӣ ғолиб меояд, барое ки қувваҳои ҳардуяшон якхела мондааст. ин варзишгарон ҳатто ҳамзамон ба якдигар мушт заданд. занҳо нисбати мардҳо бениҳоят ҳиссиётӣ ҳастанд. барои ҳамин ҷанги онҳо метавонад пеш аз дар ринг баромадан сар шавад. агар кори инҳоро мо ҷанг гуфта тавонем. баъзан вақт мешавад ки мухлисони бозии бейсбол хурсанд мешаванд агар бейсболи мяч ба тарафи онҳо парад. аммо ин дар ҳолате мебошад ки ба онҳо муяссар гардад тӯбчаро қапанд, вагарна онҳо на он қадар хурсанд хоҳад буд, ба монанди ин зан. ин мухлисе ки шумо мебинед бениҳоят сахт мухлиси ҳамон командааш будааст ки ва ҳатто тавонистааст сурати онҳоро дар шикамаш тату кунад.
well placed around the navel. Very well placed. He rode off on the sunset. Yeah. Oh boy. Oh boy. Man, that could have. бениҳоят мушкил аст ки мо ба шумо фаҳмонем ки чӣ шуд бо ин ҷавонон, аммо ман ҳис мекунам ки ӯ тасодуфан дар майдон пайдо нашуд. Шумо чӣ фикр доред дар ин бора? аз ин навор фаҳмида мешавад ки ин ҷавон он қадар ҳам дӯст намедоштааст суратгириро. ҳамо бар замин ин нигоҳ накарда тайёр будааст ки акс гирад бо духтари дӯстдоштааш. бале, ҷавонон чӣ корҳое ки намекунанд барои дӯстдоштаашон? шумо дар комментария нависед ки барои дӯстдоштаатон чӣ кор кардаед то имрӯз. ва ин мардеро ки дар камера мебинед баръакс бениҳоят зиёд мехост ки дар камера бихандад. аммо чӣ гунае ки мебинед ин кор осон ҳам бошад, аммо ба ҳар кас муяссар намегаштааст. маскотҳое ки бо ин гуна маскаҳо дар майдонҳои бозӣ мегарданд хост ки ин варзишгарро бо ин кор сюрприз кунад ва ин кор ба ӯ муяссар гашт. барои ҳамин шумо дар ин гуна майдонҳо ҳушёр бошед. ҳамаи мо шумо дӯст медорем тамошо кунем ҳамон ҳолатҳоеро ки футболбозон гол мезананд. аммо дар ин ҷо як савол ба миён меояд: чӣ мешавад ки голро дар командаи дӯстдоштаи шумо бизананд? қаҳрамонони футболбозон ҳангоме ки гол мезананд ҳар хел голҳои худро ҷашн мегиранд ба ҳар фирқагуна ва ин футболбоз ки вақте ки гол зад ба монанди бозии боулинг бо ҳамкасбони худ хурсандӣ карданд. ин мотоциклисти навбатиеро ки мебинед вақте ки дар финиш наздик шуд ва хост ки пеш аз дар финиш дохил шудан ин рақсе ки дар хона падараш ёд дода буд ба анҷом расонад. дӯстони азиз, ин намуди варзишро ман бори аввал дар ҳаётам мебинам вақте ки бо тарбуз бояд ба ҳадаф расонӣ, аммо ба ин зан муяссар шуд ки ба ҳадаф не балки ба рӯи худаш бо тарбуз бизанад. дар майдони футболбозии навбатӣ ман ягон чи шаҳр доданӣ нестам, фақат худтон тамошо кунед, дам бигирем. барои ман аҷиб аст ин варзишгари духтареро ки мебинед шавҳар дошта бошад ё ин ки не. ман бошам дар ин хелзан вақте хонадор мешавам ки аз ҷонам сер шудам ва худкушӣ карданам. шумо чӣ? 21-year-old Kawhi celebrated becoming Olympic champion. мо дар аввали барнома қайд карда будем ки барномаро таҳия кардан аз дохили варзиш барои рӯзноманигорон бениҳоят мушкил ва хатарнок аст. шумо ҳатто тасаввур намекунед ки ба ин рӯзноманигор чӣ қадар мушкил буд ки аз ин хонуми варзишгар интервю бигирад. албатта худро қабидан бениҳоят мушкил аст ва қариб ки номумкин аст. шумо медонед ки ба варзишгарони зан бениҳоят осон аст ба ҳадафи худ расидан нисбат ба варзишгарони мард, ба хотири оне ки фикри занонро ҳеҷ чизе нест ки парешон созад, ба монанди мардон ки занон ҳамеша фикри онҳоро парешон месозанд ва дар варзиш бисёри вақт парешон мешаванд ва ба ҳамин хотир мағлуб мешаванд. ин кадри навбатӣ ҳам исбот мекунад ҳамин гуфтаҳои моро. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад дар комментария фикрҳои шахсии худро нависед ва лайк монед. то барномаи оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.